Best Rap Stars Records Sean MC Qissai dardi бародари ба номи Санатолло ки дурай фарзандай баъди ҷудо шуданаи оила ба ғайраи мулки ғариб иса дарду са дард касе ки ҳар шаб дар оғӯши дард хобай имрӯз қиссааш дар гӯши тай Ма гуфтум нака, хита дар ба дар тынака Да тифли бегуноҳи мара бепадар тынака Ма гуфтум нака, гӯш ба гапи ҳарки тай Маи ма гуфтум хушбахтар мекунам То вақте ки зиндаи зиндагӣ пасти баландӣ дорад талхи ширинӣ Гоҳе мебинӣ да осмони гоҳе дар замини Рӯзе қарздорӣ қарз мекани рӯзе бо қарз метӣ Хонавода дахолат намекард даи зиндагӣ Даи мулки ғариб да хидш захме рӯи дил Дай дурии фарзандом намак ба захми дили даридам Ёди ҳар як хандашон ёди ҳар як нағмашон ёди ҳар як давидани ҳар мондани қадамшон ҳар як ёди ивода дилам мезана хала ё шабои бедоришон да дикас мегуфтем алла чӣ ғам дод хонавода да зиндагии ҳалол мон чӣ ғам дод хандаи да тифлаки науқа калон мон ҳаёт гум кард маноша тақдири ма душман май ёди да фарзанду манам мебарад то куштана дилам ай дунё мондай сар то по пири ғамам падари бефарзандам ғариби беватанам ҳаёт гум кард маноша тақдири ма душман май ёди да фарзанду манам мебарад то куштана дилам ай дунё мондай сар то по пири ғамам падари бефарзандам ғариби беватанам и ҳаётай ҳар пастиву баландиай лек тақдири илоҳиай Санатло брат фақат як чӣ дар корай сабр Қадам да 26 неки ҳаёт маъно надора И дарде ма дорум и дардам даво надора Тоқат ки фақат хита ба даст ки Санатло Чӣ меай даст ба ҷустан додан ба тақдири алло Мулки ғариб ҳар шабе ки баъди кор ту мондаи Мефорад занг зани ба имо Бини ду чеҳраи ширинаки тифлакота Бигана такай меёйта Бигама да велик биёриш мошинҷам биёрта Сумрои кени хона дониста ки фарзандойта Интизоран интизори меҳнати дастойта Ҳаёт гум кард маноша фарзанда лишка ҷоша Да дига хона ховай саҳар бета мехира чоша Дига тори сарат бромада бозӣ надоран Да дил фикра ки бета ҳаёти созе надоран Неки орому сабур бош фақат бикитоқан Худованди тифли тира намемонад тоқа Ҳаёт гум кард маноша тақдири ма душман май ёди да фарзанду манам мебарад то куштана дилам ай дунё мондай сар то по пири ғамам падари бефарзандам ғариби беватанам ҳаёт гум кард маноша тақдири ма душман май ёди да фарзанду манам мебарад то куштана дилам ай дунё мондай сар то по пири ғамам падари бефарзандам ғариби беватанам